салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хуш омадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментария фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизае барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Assalomu alaykum mardumi g'arib, kanali Rashtiji qati Somontiji. Ина шофёри мо, уна мошинаш, ина мошини мо. Ҳама каса гузаштесем границара, дар границаи Маштакова қарор дорем. Ина тағоб BMW ҳастед бародаро, солиш 93, сӯзишвориш газ бензин, кузов седан, коробкаш механик, ҳолатш миёнаи бародаро, мошина хаду ҳамаш кор мекунад. қарор дорад дар ноҳияи Данғара. наша 12500 мега, харидори аниқ боша савдо мешавад. варианти алишир ҳам ҳастай. ба асп бародаро алиш мекунад. касоне ки мошинхар боше, ки мақсад аз қати алиш кардан боше, рақамҳои рӯи экрана занг занед, маълумоти пурратар аз соҳиби мошин дастрас кунед. ва бародароне ки телеграм истифода мебаред, марҳамат, дар комментария силкаи телеграм канала гузоштагем. дар омада обуна шавед. чизае барои реклама дошта бошед, равон кунед, ҳатман рекламаш мекунем. Opel Zafira ҳастед бародаро, солиш 2001, сӯзишвориш газ бензин, кузов кроссовер, объем 1.8, коробкаш механик, ҳолатш хуб. мошина хаду ҳамаш кор мекунад. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. наша 57500 мега, бо савдои хубаш мекунад. касоне харидор боше, рақамҳои рӯи экранда занг занед. ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизае барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар имо ё ки ватсап сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. бародарони азиз, касоне ки билет дар кор боша, марҳамат, билети арзон аз ширкатҳои русӣ Урал хати бародаро, чи аз Тоҷикистон ба Русия, чи аз Русия ба Тоҷикистон, билетҳо бо нархи арзону дастрас аз дигар авиакасо фарқ мекунад. марҳамат, касоне ки дар кор боша, рақамҳои рӯи экранда ватсап ҳастай, метавонед ки муроҷиат кунед. марки 2 ҳастед бародаро, солиш 97, сӯзишвориш газ бензин, кузов седан, объем 2.5, коробкаш автомат, ҳолатш хуб. мошин тоза, мотор, коробка ходовии соз. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. наша 23 мега, бо савдо мешавад. касоне харидор боше, метавонед ки рақамҳои рӯи экранда муроҷиат кунед. ва бародари азиз, дар комментария ҳатман фикрҳои худро нависед. чӣ хеле мошини дар кор боша нависед. видеои ояндада пешкаштон мегардонем. хундай аванти ҳастед, солиш 2007, сӯзишвориш газу бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш автомат, ҳолатш хуб. мошин тоза, мотор, коробка ходовии соз, находои. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. наша 74 мега, бо савдо мешавад. бародарони харидор боше, метавонед ки рақамҳои рӯи экранда занг занед, маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед. ва хоҳиш мекунем ки каналда ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед.
Daewoo Nexia است. سالش 2000، سوزشورش گاز بنزین، کوزوف سیدان، объем 1.6، коробкаш механик. ҳолати мошин хубай. мошин бародаро нахаду кор мекунад. 100% қарор дорад дар шаҳри Душанбе. наша 13 тамига. касоне хайдор бошед метавонед ки рақамҳои рӯйкунанда занг занед, маълумоти паратара ҳисоби мошин дастрас кунед. BMW 5 серияс аст. солиш 91, сӯзишвориш гази бензин, кузов седан, объем 2, коробкаш механик. ҳолатиш хуб. мошин бародаро чӣ хеле мебинед? состояниеш ҳамин хеле мегӯянд навордаҳай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. наша 38500 мегӯям. бо хайдори анин боша мегӯяд биё ай пеш бина. махоша савдо мешавад назди мошинда. касоне хайдор бошед метавонед ки рақамҳои рӯйкунанда занг занед. бародаро мошини боркаш присидаги будем. марҳамат хундаи портер. соли 2001, коробкаш механик. ҳолатиш хуб. мошин бародаро тозаҳай. мотор коробка ҳамаш 100%. кузовшон тоза, присидаги надорад. қарор дорад дар ноҳияи ҷалолиддини Балхӣ. наша 57 тамига. бо савдои созиш мекунад. касоне хайдор бошед метавонед ки рақамҳои рӯйкунанда занг занед. Daewoo Matiz аст. солиш 99, сӯзишвориш гази бензин, кузов хечибег, объёми 08, коробкаш автомат. ҳолатиш хуб. мошин бародаро нахадои ҳамаш 100% кор мекунад. балоношам ҳолати хуб доранд. салонш тоза, қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. наша 26 тамига. бо савдо мешавад. касоне ки хайдор бошед метавонед рақамҳои рӯйкунанда муроҷиат кунед. ва бародарои азиз ҳатман каналда обуна шавед, чунки 80-90% ки моро тамошо мекунанд бе подписатсия, яъне ки обуна шудаги нестанд. хоҳиш мекунем ҳатман обуна шавед, чунки айн наворҳои ҳаррӯза бохабар шавед. мерседес присидаги будам бародаро. солиш 88 сол, сӯзишвориш дизел, кузов седан, объем 2, коробка механик. ҳолатиш хуб. мошин тоза, краскашам балонош ҳолати беҳтарин даҳанд. салонш тоза, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. наша 29 тамига. бо савдои хуб дорад. касоне ки хайдор бошед метавонед ки рақамҳои рӯйкунанда занг занед. мошини навбатӣ бародаро Hyundai Starex аст, ки бародаро бисёртар присидаги буданд. солиш 2000, кузов универсалӣ, коробкаш механик. мошин бародаро ҳолаташ нахадой, мегӯяд ҳамаш 100% кор мекунад. миличёвка камтар кор дошта. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. наша 36 тамига. мошинхари анин боша мегӯяд биё ай пеш. мошина бина ҳайкина махил шав бо савдо мешавад назди мошинда. касоне хайдор бошед метавонед ки рақамҳои рӯйкунанда муроҷиат кунед. ин буд бародаро якчанд мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шуморо моҳи мошин, хона, замин, квартира чизе бораи фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед,
дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва касоне ки Канада меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нави мо бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайк ва обуна шуданатон. аз дастгири ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгири шумо пешрави мо аст. хайр то наворҳои оянда.